22 июни соли 2013 фурудгоҳи байналмилалии Дейтон, Огайо, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, каскадёри 44-сола Джен Викер ва лёчки 64-сола Чарли Швенкер шоу барномаи каскадёри худро ба дигарон нишон доданро оғоз карданд. вазифаи онҳо як чизеро бояд нишон диҳанд ки дигарон наметонанд ва онҳо чанд маротиба ин корро такрор карданд. ин маротиба мехостанд ки ба дигарон нишон диҳанд кори чанд моҳа омода кардаашонро, лекин ин охирон парвози онҳо мешавад. салом дӯстон, имрӯз мо дар мавзӯе гап мезанем ки ин ҳодиса дар тамоми рӯи дунё овоза шудааст аз сабаби ин гуна афтидани самолёт. дар ҳолати нишон додани триу то охир бо мо бошед ва мо бошем барномаро сар мекунем. самолёт ба ҳаво парвоз кард. онҳо чизеро нишон додан мехостанд ки номумкин буд. яъне бояд самолётро чапа ронда ва каскадёр бошад дар тафи он менишаст. ҷем бошад барои ин корро кардан ҷои худро омода мекард. пилот бошад барои самолётро ба дигар тараф гардондан омодагӣ мегирифт. дар ин расм хуб дида мешавад ки каскадёр дар тафи самолёт нишастааст, лекин дар ин ҷо пилот бошад идораи самолётро гум карда самолёт ба замин меафтад. самолёт ба замин афтида дар ҷояш оташ мегирад ва ин ҳодисаро чандин нафарон тамошо мекарданд. дар ин расмҳо метавонем бинем ки чӣ хел самолёт ба замин меафтад ва ҷем бошад хуб дида мешавад ки зери пораҳои самолёт аст. дар ин расм бошад хуб дида мешавад ки ҷен аллакай мурдааст ва мағзи сараш бошад ба пораҳо табдил ёфтааст аз сабаби зарбаи сахт ба замин. дар расми дигар бошад аллакай ӯро дигар шинохта намешавад. дар ҳолати афтидани самолёт ба киӯ бошад оташ мегирад ва баъди 1 дақиқа ба ҷои ҳодиса пожарни омада оташро хомӯш мекунад. тафтишотро бошад шӯрои амниятӣ оид ба бехатарии нақлиёт мегузаронад ва гурӯҳи тафтишотӣ дар бораи лётчик кофтукоб мекунад. швенкер дар ҳақиқат пилоти ботаҷриба буда дар ин кор ӯ ҳатто диплом дорад ва маълумотномаи духтурро ҳам гирифтааст. дар ҳолати гузаштани духтур маълум мешавад ки ӯ якчанд таблетка барои оромшавиро истеъмол мекардааст. моҳи сентябри соли 2012 бошад ба ӯ сертификат барои ин гуна шоуҳо додаанд. як рӯз пеш аз баромад бошад ҳардуи онҳо ин трюкро карда буданд бе ягон монеа. гурӯҳи тафтишотӣ муайян кардааст ки швенкер бегоҳ пеш аз хӯроки шом ним литр пиваро истеъмол кардааст ва дар ҳолати анализ дар организми ӯ маълум шудааст. гурӯҳи тафтишотӣ аз рӯи расмҳо ва наворҳо маълум карданд ки дар ҳолати рондани самолёт ӯ масофаи лозимаро нагирифтааст ва аз идораи кори худ набаромадааст. агар ба қоидаҳои рондани самолёт нигоҳ кунем, маълум мешавад ки ӯ ба ягон қоидаи бехатарӣ риоя накардааст, ба тарафи тамошобинон рондааст ва дар ин ҳолат идоракуниро аз уҳдааш набаромадааст. шояд швенкер мехостааст ки ба охир расонад шови худро, ба ҳамин хотир самолётро ба дигар тараф рондааст. ин ҳолат нишон медиҳад ки дар ҳолати ба дигар тараф гаштан ба тафи чап то медиҳад ролро, на ба тарафи рост мисли ҳамеша. нафароне буданд ки мегуфтанд ҷен ба пилот гуфтааст ки ӯ дар ҳолати трюк кардан самолётро сахти бад меронад. шояд ба ҳамин хотир бошад пилот ин маротиба мехост ки суръатро камтар кунад, то ки ҷем хуб кори худро ба анҷом расонад ва масофаи баландиро ҳам кам мегирифт. ин ду факт метавонад сабаби садамаи самолёт шавад. маротибаи гузашта онҳо хуб аз уҳдаи кори худ баромаданд, зеро масофаро баланд ва ҳаракати самолёт зиёд буд. ҳамин гуна ҳодиса як маротибаи дигар соли 2011 рух дода буд ки сабаби марги каскадёр шуд ва дар назди чашми ҳазорон тамошобинон каскадёри 40-сола Тод Грин афтида мемурад. дар ҳолате ки ӯ бояд аз тафи самолёт ба чархбол мегузашт ва дар ин ҳолат пои ӯ лағжида меафтад ва аз баландии 6 километр дар замин афтида дар ҷояш мемирад. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ин гуна корҳоро шумо такрор накунед, зеро оқибати хуб надорад. худро эҳтиёт кунед. то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.